салому алайкум дӯстони азиз, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем видеои имрӯзаамонро. Дӯстон, аксияи калон, ҳамаи ин пойафзолҳо ки кӯжаи тоза мебошанд, ҳамагӣ бо нархи 2890 рубл харидорӣ карда метавонед. аксия то рӯзи панҷум давом дорад. ҳарчи зудтар вақт ҷудо карда дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед ва ё барои тамошои дигар намуди борҳо силкаи телеграм дар комментария ҷой дода шудааст. дӯстони азиз, дар мусобиқаи SCI 162 гран-при 1/4 финал варзишгари тоҷик Осимхон Раҳмонов рекорд 13-3 бо варзишгари бебохти рус Азамат Керефов 16-0 дар вазни сабук дар шаҳри Краснодар бо мехӯранд. ба варзишгари тоҷик муваффақиятро тамонно мекунем. Нурулло Алиев варзишгари тоҷик аллакай ба Амрико сафар кард ва тамрини худро дар яке аз толорҳои беҳтарин бо варзишгарони пуртаҷриба оғоз намуд. ин ҳамаро варзишгар дар историяи инстаграми худ мегузорад. рақами дуюмин вазни сабуки UFC Ҷастин Гейрич фаҳмонд ки чаро бар мубориза бо Конор Макгрегор ки рӯзи истироҳатии гузашта ба ӯ пешниҳоди ҷанг кард бовар надорад. албатта ин мубориза ба ман писанд аст. ин ҳаяҷоновар садо медиҳад, аммо роҳбарон дар ин ҷо UFC ҳастанд. пас кӣ медонад чӣ мешавад? ҳатто шунидани он ки Конор мехоҳад ин ҷангро ташкил кунад то он даме ки мо шартнома имзо накунем, ин ҳама суханҳо аҳамият надорад. ин ҳама суханҳо танҳо калимаҳои холӣ мебошанд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеои баъди шоду пирӯз бимонед.